шаҳри Душанбе ба таҷлили рӯзи парчами миллии Тоҷикистон омодагӣ мегирад. қарор аст тантанаҳо асосан дар пояи ин парчам, ки яке аз баландтарин бурҷҳо дар ҷаҳон аст, баргузор шавад. онро 5 сол пеш дар рӯзи парчам афроштанд. баландии он 165 метр аст. барномаи фарҳангӣ бо ширкати 4000 нафар ҷавонон ва фаъолони ҷамъиятӣ баргузор хоҳад шуд. ҳукумати шаҳри Душанбе ҳамчунин дастур додааст, ки сокинон дар рӯзи ид айвони манзилҳои худро бо парчами миллӣ биороянд. таҷлили иди парчам бозори парчамфурӯшӣ дар Душанберо гарм кардааст. ҳарчанд бархе тоҷирон аз фурӯхтани парчам бо иллати мушкилот бо мақомоти Тоҷикстандард худдорӣ мекунанд. бовар мекунӣ реди ки ҳар рӯз барои ҳамин рӯз кардесан ҳамин шойкурам ҳамин гаранг шидагия бовар ки бисёри корхона меян байрақ ҳам намеёванд дига нест. Тоҷикстандард бо як қарори худ ба иллати ба меъёрҳо мутобиқ набудани сифати парчам ва нақшҳои он фурӯши парчамҳое ки аслан аз Чин ворид мешуданд манъ кард. соли гузашта сосаро нисбат ба имсол хай мешавад соза имсолам хеле харид кардам. нархи якташ 10 сомон. иш 10 сомон хай нархш иш гаронтарш маълум аст ки хай материалш вообще дигар аст. чанд аст ин нархи наша? ин нархи иш 300 сомон аст. масъулони корхонаву идораҳо барои истиқбол аз иди парчам теъдоди зиёди парчами Тоҷикистон бо ҳаҷмҳои мухталифро мехаранд. ин парчамро барои пагаҳ иди рӯзи парчам аст барои амо. я барои нақлиётҳо автобус маршрутка ҳамхалиса. қаблан васл кардани парчам тибқи қонунгузорӣ танзим мешуд. аммо парлумони кишвар бо ворид намудани тағйирот ба қонун дар чанд рӯзи пеш насби парчами миллӣ дар манзили сокинонро қонунӣ кард.